Салом алейкум бародаро, салом ба ҳама подписчико. Гуфтам як видео кунам баҳри шумо. Аки видео мақсад е видео ки бояд ҳаме чиз дар ҳар як хона бояд бошад. Дар ҳар як хона мисол дар ҳамаи хона бисёри ҳамо хонадор мардо мисол месолен як чиза устогӣ мекунанд. Мақсади гап анака ман ҳамин чиза соз кардам. И чия як хело мисол чизои хичонсоз мекунанд, яке сведа мезананд, мисол замикани метия алов мепара парақас мекунанд. Мақсад анака ман ира чи соз кардам. И хубиш чия ки мисол ина якам дар мисол розеткат месихи баъд иш ҳамин чизе ки соз кардагӣ например мечта боша, мечтара мисол шнурша дар ҷа мезанӣ, агар ки автоматша ключат мекунӣ. Агар ки ҳамин чиз замикани дошта боша, ҳамин автомат хеле так мепартояд. Автомати ампери паст мемонӣ. Мақсад 10 ампера. На хубиш мисол ҳамида беҳтарин айда. Ҳамин гуфтам шумо мисол метоне инаҷа мисол 220 просто автомата сахт меша. Ҳамин линияи автомат мисол яктаи ина мисол ҳамин автомат соединенияша хайку бо мебинем. Комментария бисёр кишид нишонтон метиҳо. Агар натонест кунем зами шунро дта чи дора фаза нол дора дта дух жирни айда дта ятша мисол ятша ишта ятша ина ида ба инҷа бо сими лампочка бурдагем бо ҳами ина мисол ина инҷа сета ята лампочка ҳай якта лампочка ина қати инаи шунро сахт мешад да як тайми автомат бигем ана я тайгаш мисол мебиёяд да ини розетка ана баъд бо ами перемичка мисол ҳамёда ай пара мисол амка яҷоя яташ даиса ам дта дора ранги ами ҳамин мисол гуфтам ҳар як хонада бояд ҳамин чиз боша. ҳамин чиза истифода баре иншолло кортон меояд. Раҳмат мегӯед. Бо як видеои дига ози ба наздикӣ агар бинем ҳамин просмотр ки хуб гирифт ман ҳамин чиза нишонтон метиҳам. ята дига суратчаи надатори экран тамошо кунед бинен ҳар якта шумода кор меояд. мисол чемаи яке мисол безеб соз мекуне замикани мекуна розеткатон симои хонатон мисол заралаш калон айда. ҳатто холодильник телевизор заралам метавона бирасона баравай хубшам хеле як автоматик пас мемоне ки 10 ампера мисол S10 ина аз ман гуфтагим S10 монад. ана барои ҳамин чиза бародаро истифода барем. Канали мо устогиай мо мисол мехоҳем ки хубимона ҳамин касба дар ҳар яктаи шумо нишон диҳем. шумо истифодаро баред ана баъд мо раҳмат баге. барои ҳар яктаи шумо метавонед ҳамин чиза истифода бояд хонатонда бояд дошта бошед. Чиз варианти хубай беҳтарина. хуб канала дастгирӣ кунед, шиносотон дароӣ кунед. осонай ёдгирӣ дар канал подписатсия кунед. бародаро дар амони аллоҳ зинда бошед.